инак фарорасид он лаҳзаи муқаддас. Инак нури агрегати аввал ба кулли системаи ягонаи энергетикӣ ворид мешавад ва ин лаҳзаҳоро шумо дар навор эҳсос мекунед. Воқеан он лаҳзаҳои подошо, он лаҳзаи муқаддас фаро расид. Подоши заҳматҳои ҷонисорона, ҷавонмардиҳо, подоши садоқат ва муҳаббат. Инак нахустин агрегати барқи Рогун ба кор андохта шуд. бале афсона ҳақиқат мешавад, торикӣ мунаввар мегардад, равшанӣ ва гармии ин муҳаббат ки ҷуз муҳаббати ватан нест, бо суръати нур ҷаҳонро фаро мегирад, мерасад ба ҳар дил, ба ҳар хона. муждаи ба кор оғоз кардани Рогун муборак бод, эй халқи хайрхоҳ, эй барандаи нури фарҳангу маърифат, нури хират. имрӯз ту барандаи нури оламгири муҳаббату дӯстиву ваҳдатӣ. бо суханони мавлонои бузург то ба ҳафт осмон муборакат бод. Дорогие друзья, только что мы стали свидетелями того, что президент Таджикистана нажал символическую кнопку запуска первого агрегата Рогунской ГЭС. Ну а вот эта монетка, она символизирует бесшумную работу агрегата. Под громкие аплодисменты всех тех, кто сегодня на этой площадке. Вы видите, тысячи строителей Рогунской ГЭС приветствуют нашего. Таджики аз кишварҳои дуру наздик ба ин чорабинӣ ҳозир шуданд, акси хотиравӣ гирифтанд. тавре таъкид кардем ҳайъатҳои бонуфуз аз ҷумҳурии исломии Афғонистон бо роҳбарии Муҳаммад